аз боду ҳавои мӯътадил ва бебарфи душанбешаҳр инак гурӯҳи эҷодии барномаи кӯҳнавардӣ бо ҳамроҳии як гурӯҳ сайёҳони дохилу хориҷи мамлакат дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии дургард омадем ба макони барфпӯши ноҳияи Варзоб, аниқтараш ба минтақаи Ғароб, ки дар миёни кӯҳу дараҳои барфпӯш ба баландии аз 1700 метр то 2400 метр ҷой гирифтааст. ҳамин тавр сайёҳати кӯҳии мо дар минтақаи ғароби ноҳияи Варзоб оғоз ёфт. мошини мо каме поёнтар аз деҳаи хурдакаки Ғароб қарор гирифт ва гурӯҳи 10 нафараи хатсайрамон бо роҳнамоии роҳбалад Аъзам Мудинаев лавозимотҳои зарурӣ аз ҷумла чунин пойбандҳо барои тар нашудану барф ба дохили пойафзол надаромадан, асодастҳои сайёҳӣ, об ва хӯрока гирифта ба роҳ баромадем. Мы сегодня поднимемся на пик Ғароб. Примерно высота 2300. Я буду идти вперед, тихо-тихо. Умед будет замыкающий сегодня. Мы поднимемся на этот пик и там пикник сделаем. Потом спустимся и домой. Сегодня тур у нас поход вот такой. Мы сейчас в данный момент на высоте, сейчас посмотрю, на 1850. Значит, 600 метров мы подъем будет у нас. Если у кого голова что-нибудь болит, что-то там живот, сообщаем сразу мне. бояд гуфт, ки деҳаи Ғароб аз маркази ноҳияи Варзоб 30 километр дуртар ва аз шаҳри Душанбе дар масофаи қариб 45 километр ҷойгир шудааст. маънои калимаи Ғароб дарёчаи кӯҳӣ шарҳ дода мешавад. чунин шохобҳои хурд аз болои кӯҳҳои барфпӯши минтақа сарчашма гирифта, ниҳоят ба дарёи Варзоб ҳамроҳ мешаванд. хатсайри кӯҳнавардии мо қад-қади ҳамин дарёча чанде идома ёфт. ҳамагон, ки имрӯз барои тамошои манзараҳои барфпӯш ва дидани маҷмӯаи лижаронии Сафедара инҷо омаданд, акнун ба минтақаи дар иҳотаи барфбода расида, аз қадамзаниҳои зудтару садои барфи зери пой ва ҳамсӯҳбат шудан бо якдигар рӯҳи илҳоми тозае мегирифтанд. аз миёни деҳаи Ғароб гузашта, дар болотар каме нишаста бо ҳам расм гирифтем, чун аз ин ҷо манзараи хеле зебои ба зимистони деҳаи хурдакаке дар иҳотаи кӯҳҳо намудор мегардад. пас он роҳи худро идома додем. дар бештарини мавридҳо сайёҳон кӯшиш мекунанд, ки бо таъмин кардани шароити беҳтар дар фазои сарди зимистона ба кӯҳҳои барфпӯш ба сайёҳат бароянд, зеро зимистон ва муҳити пурбарф ба саломатии инсон таъсири хуб мерасонад. агар аз як тараф ин ба пурзур гардидани масонияти бадан рабт дошта бошад, аз тарафи дигар ҳаракат дар фазои тозаи кӯҳсор ҳаловатбахш аст. аз ҷониби дигар гирем, барф садоҳоро фурӯ мебарад. барои ҳамин беҳтарин фазо ва муҳит барои истироҳати асабҳо зимистон мебошад ва ҳаракат кардан ҳам дар муҳити барфпӯшу он ҳам дар ҳавои тозаи кӯҳсор ба кас саломатии устувор ва ҳаловати дигарбора мебахшад. гурӯҳи мо пеш аз баромадан ба кӯҳи асосӣ инҷо каме истода, чойи гарм нӯшидем ва сипас боз сайёҳати худро идома додем. албатта дар сайёҳати кӯҳӣ ва махсусан кӯҳнавардӣ ба ғайр аз лавозимотҳои зарурӣ гирифтану пойафзоли махсус пӯшидан, барои эҳтиёт чунин пойбандҳо пӯшидан зарур аст, то
то ба дохили пойафзулатон барф даромада тар нашавад. бехатарӣ ва ҳифзи саломатӣ бошад, албатта дар ҷои аввал меистад. Бинобар ин дар истифодаи он аҳамият диҳед, ки онро дуруст пӯшидаед, то пасон ба ин ҳолат дучор нашавед. ҳар қадар ба кӯҳ болотар мебаромадем, ҳамон қадар барф зиёдтар ваздич мешуд. ин аз он сабаб аст, ки дар минтақаҳои баландкӯҳ барф зиёд ва чанд маротиба рӯи ҳам меборад. аз ин рӯ ҳангоми роҳ рафтан, махсусан бо роҳе ки ягон пайроҳае то ҳол нест, эҳтиёткор будан зарур мебошад, зеро метавонад пои шумо зери барф фурӯ рафта ба сангҳо бархӯрда ё ба дигар тархишҳои замин фурӯ рафта захм бардорад. тавре медонем, дар кӯҳҳо релефи нобаробар, пастиву баландиҳо ва сангу сангрезаҳо хеле зиёданд. хатсайри мо дар ин маврид бо роҳбарии роҳбалад, ки махсус ба ин мавзеъ борҳо омада буду таҷрибаи зиёд дошт, пеш мерафт. чун болотар мешудем, бо намудор гаштани манзараҳои фарохтару ҷолибтар сайёҳон барои хотира расм мегирифтанд. бинандагони азиз, инак лаҳзаи деинтизори хатсайри имрӯзаи мо фаро расид ва инак бо тай кардани зиёда аз 6 километр роҳи ноҳамвори кӯҳӣ ва баромадан ба баландии бештар аз 2300 метр расидем ба нуқтаи охирини хатсайри имрӯзаи барнома. ва воқеан ҳам ногуфта намонад тамошобини азиз, ки аз ин ҷо як манзараи хеле зебо ба маҷмӯаи сайёҳии варзишии Сафедара кушода мешавад. хеле ҳам зебо аст. ҳамроҳи мо сайёҳон аз дохилу хориҷи мамлакат иштирок доранд ва биёед бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем, назарияи онҳоро аз омадан ба ин макон мефаҳмем. тасмим гирифтем, ки ба кӯҳи Гароб, ҳамноми Сароб, дар робарости Сароб ҷойгир аст, бароем бо сайёҳони дохилӣ ва якчанд нафар аз хориҷа ҳастанд, аз давлатҳои Покистон, Ҳиндустон ва инчунин аз давлати Украина падару фарзанд ҳастанд. манзараи хеле базеб аст, гарчанде ки ин зимистони мо нисбатан гармтар омад, барфҳо кам ҳам бошад, нисбатан гармтар, барфҳо камтар ҳастанд. ба ин нигоҳ накарда манзара беҳад базеб аст. тавсия медиҳам, ки ба меҳмонон, ба шаҳрвандони худи Тоҷикистон, ки гарчанде ки дар кӯҳ таваллуд шудаги манзараи кӯҳӣ дорем, ба кӯҳсор сайёҳат кунед. беҳад манзараҳо базеб аст, тасаввуроти аҷоиб мегиред, на он қадар хунук аст. рости гап, дар аввалаш на он қадар ва як ҷои маҳалле буд, ки камтар гӯем баланд буд, ҳамҷо ба камтар мушкилӣ, аз ҷиҳате ки ҷои соягӣ барфӣ буд, дар ҳамҷо барф хоб карда истодааст, камтар ҳамҷо мушкилтар. лек ба ин ҷо баромадан меарзад. сайёҳат кунед, тасаввуроти нав гиред ва ҳолатон хуш мешавад. Today we have come here for hiking. This is a place near Safedara. имрӯз мо ба ин ҷо барои кӯҳнавардӣ ҳамроҳи дигар бародарони тоҷикамон омадем. мо ҳоло дар ҷое ҳастем, ки ҳудуди Сафедара пурра намоён мешавад ва аз ин ҷо хеле зебост. тоҷикистон мамлакати хеле назаррабо мебошад. бори аввал аст, ки ба ин ҷо омадам. ба ман кӯҳнавардӣ хеле писанд аст. ман метавонам бигӯям, ки сайёҳони зиёде майли омадан ба чунин кӯҳҳои дар иҳотаи барф қарордоштаро доранд. тоҷикистон яке аз беҳтарин кишварҳо барои сайёҳати кӯҳӣ мебошад. бо расидан ба нуқтаи баландтарини хатсайр, сайёҳон мафтуни зебогиҳои атроф гардида, андешаҳои худро ҳар гуна баён медоштанд ва албатта боз ҳам расмҳо мегирифтанд. ҳамин тавр аҳли хатсайр ин ҷо таваққуф карда, хӯрок хӯрдем ва каме истироҳат кардем.
тасмим гирифтем ки имрӯз бо сайёҳони дохили хориҷи кишвар ба деҳаи гароб сафар кунем. имрӯз мо бо сайёҳон аз баландии 1800 ба баландии 2400 баромадем. дар баромадани мо 2 соат вақт сарф шуд. мақсади мо баромадани ҳамин баландии гароб буд. ҳоло бошад мо бо гурӯҳ сайёҳо дар ин ҷо камтар истироҳат мекунем, як чой менӯшем. баъд аз ин боз бармегардем ба шаҳри Душанбе. рӯз аллакай аз нисф гузашта буд ва акнун мебоист ки торик нашуда аз кӯҳ фароем ва ба шаҳри Душанбе баргардем. ҳама дастаҷамъона лавозимоти худро ғун дошта барои покиза нигоҳ доштани мавзеъ партобҳои худро ҷамъ кардем ва инак ҳама гирд омада расми хотиравии гурӯҳӣ гирифтем. аз чеҳраи ҳамагон маълум мешуд ки сайёҳати имрӯза барояшон писанд омадааст ва дербоз ин хотира дар ёдашон боқӣ хоҳад монд. бинандагони азиз, мехоҳед ки истироҳати бофароғат ва таби хуш барои оғози ҳафтаи корӣ дошта бошед. пас ба шумо низ тавсия медиҳем ки ба сайри кӯҳҳои барфпӯш раведу бо дӯстону наздиконатон якҷоя ҳаловат баред. Tojikiston va Pesh!